Ба вилояти Суғд рӯзи гузаштаи санаи 31 март беш аз 150 адад яхдонҳои нав барои нигоҳ доштани ваксинаҳо ворид карда шуд. Ҳамчунин 7 адад яхдони махсуси офтобӣ барои нигоҳ доштани ваксина ворид шуд, ки онро мутахассисони муассисаи давлатии филиали Маркази ҷумҳуриявии иммунопрофилактика ба ноҳияҳои дурдасти вилоят, ки то ҳол бо нерӯи барқ таъмин нестанд, дастрас карданд. Бино ба иттилои мудири шӯъбаи эпидемиологияи Маркази ҷумҳуриявии иммунопрофилактика дар вилояти Суғд Мӯмин Бобоҷонов, яхдонҳои офтобӣ бо шуои офтоб кор мекунанд ва барои нигоҳ доштани ваксинаҳо дар ноҳияҳои дурдасти вилоят истифода мешаванд. Аз 7 адади ин намуди яхдонҳо 5 ададашро ба ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ, ки марказҳои саломатии ин ноҳия бештар ба ин чиз ниёз доштанд, дастрас карда шудааст. 5-та ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ, 1-та ноҳияи Айниба барои яғноб. Унҷо яхдон умуман набуд. Бечора айни бурда ҳамин хел термоконтейнерро нигоҳ дошта истифода мебурданд. Ҳозир акун воям чи без проблем мешавад ва ягон мушкилӣ намешавад. Я офтобӣ якта яғноба, баъд якта деҳоти дурдасти шаҳри Панҷакентба. Ҳамааш уже дастрас шудагӣ. Аз офтоб, аз нури офтоб. Устоҳошон мебиёд, устои яхдон мебиёд, ани кормандони ташкилотҳои байналхалқӣ худошон васл карда метавонанд. Мо ин хел мутахассис надорем. Аз шумораи умумии 150 адад яхдонҳои воридшуда 17 ададаш дар маркази вилоятии иммунопрофилактика нигоҳ дошта шуда, боқӣ монда 130 яхдонҳои нав ба марказҳои саломатии ҳамаи шаҳру навоҳии вилояти Суғд дастрас карда шудааст. Мутахассисон таъкид мекунанд, ки ин яхдонҳо барои нигоҳдории ваксинаҳои зидди бемории сироятии коронавирус аз шаҳри Душанбе ба вилояти Суғд ворид карда шудааст, зеро дар ҳолати воридшавии теъдоди зиёди ваксинаҳо эҳтиёҷ ба ин намуди яхдонҳо ба миён меояд. Аз он ҷумла мана ноҳияи калонтарин Бобоҷон Ғафуров 30 дона яхдон, ноҳияи Зафаробод 10 дона, Панҷакент 10 дона, Исфара 10 дона, Конибодом 6 дона. Ҳамин хел чи вай шароиташ таъминоташ ба нигоҳ карда чи мо дастрас кардем. Ҳозир фақат дастрас нашуда мондагӣ ноҳияи шаҳри Канибодом, шаҳри Исфара, ноҳияи Зафаробод, ноҳияи Мастчоҳ. Ҳоло дар вилояти Суғд марҳилаи сеюми ваксинатсия бар зидди бемории сироятии коронавирус, ки моҳи марти соли ҷорӣ оғоз шуда буд, бо маром идома дорад. Иттилоъ дода шуд, ки то имрӯз ба марҳилаи сеюми ваксинатсия 300 094 нафар сокинони Суғд фаро гирифта шуданд, ки ин рақам 20,6%-ро ташкил медиҳад. Ба ин шуморо гурӯҳи мақсадноке дохил мешаванд, ки аз гирифтани вояи дуюми ваксинаашон 3 моҳ гузаштааст. Мутахассисон сокинонро огоҳ мекунанд, ки ҳатман вояи сеюми ваксина бар зидди бемории коронавирусро гиранд, зеро ҳоло бино ба маълумотҳое, ки дар Ҷумҳурии Хитой аз нав хуруҷи ин беморӣ ба қайд гирифта шудааст, кормандони соҳаи тибро то ҷое нигарон кард. Вай гирифтагӣ 28,8%, ноҳияи Айнӣ пешқадам 46,4%, Зафаробод 30,9% ҳастанд, ки албатта кам гирифтагӣ сеюм воя. Ноҳияи Спитамен 7,2%. Мо ин нуктаи корбурӣ мекунем, албатта чи вот. Мана ҳатто Кӯҳистони Мастчоҳ 23,1%, шаҳристонам баъд не 36,1%. Баъди дуюма гирифтам, баъди 3 моҳ сеюм воя гирифтам мумкин. Момонашон дар кор, гирифтанаш дар кор. Ҳамашон фаҳмиданд, ки ваксинаҳо бисёр ваксинаи хуб. Кадом ваксина набошад қатъи назар. Оли бисёро ба воситаи телефон ё ҳамин вохӯрибо пурсиш мекунанд, ки духтур, ҳамин ваксина кадомиш беҳтар, нағз гуфта. Ман гуфтам, ҳамаш нағз, рост, ҳамаш нағз. Ҳоло дар вилояти Суғд ба вояи якуми ваксина 1 531 401 нафар фаро гирифта шуданд, ки ин рақам 97%-ро ташкил медиҳад. Вояи дуюмро бошад 1 458 495 нафар қабул карданд, ки ин 92,4%-ро дар бар мегирад. Дар умум ба вилояти Суғд то имрӯз панҷ намуди ваксина ба миқдори 3 557 646 адад ворид карда шудааст. Мутахассисон мегӯянд, ки барои фарогирии пурраи аҳолии вилоят ба ҳар се вояи ваксина захира вуҷуд дорад. Гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии «Хабар».